дуруд бар шумо бинандагони гиромӣ, ин барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин ва имрӯз даъват намудем ба барнома навозандаи ҷавон, ҳунарманди ансамбли чамани филармонияи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи устод Акашариф Ҷураев Ёсуман Шокирова. хуш омадед ба барномаи лазиз. Ташаккур ки даъвати моро пазируфтед, омадед ва имрӯз ҳамроҳи шумо мо чӣ омода мекунем? саломат бошед. ба шумо низ ташаккур ки моро ба ин барнома даъват намудед. Саломат бошед. салому дуруди худро ба бинандагони телевизиони Сафина, хосатан барномаи лазиз мерасонам. бигзор шоми ҳамаи мо ва шумо ба хайру шодӣ бошад. Саломат бошед. ва ин шом мехостам бо ҳамроҳии шумо, яъне ки бо кӯмаки шумо. албатта ман имрӯз ба шумо кӯмак мекунам, кӯмак мерасонам. саломат бошед. мехостам хӯрокеро ки байни халқи мо хеле маъмул аст ва дар тамоми мамлакатро инро истеъмол мекунанд, бо як иштиҳои том, бо як ҳавас онро омода мекунанд ва он ном дорад хӯроке ки ном дорад қаламфури булғорӣ бо гӯшти қимаки, дар истилоҳ мегӯянд хӯроки галупси. яъне имрӯз ҳамон қаламфури булғорӣ бо гӯшти қима, чӣ хеле ки гуфтед, галупси омода мекунем, ҳамроҳ баъд истеъмол мекунем, мечашем, ҳунари шуморо албатта ки баҳо медиҳем. хуб, ба мо лозим мешавад барои хӯрок, мебинам дар ин ҷа кабудиҳои ин барои болояш мумкина, барои вақте ки омода шуд, бале, пиёз, қаламфури булғорӣ, ман дар ин ҷа мебинам гӯшти қима, албатта ки бегӯшт фикр мекунам ки ин хӯрок таъми худро гум мекунад, албатта. ва ин гӯшти гӯштро гӯшти гов, бале, ина боз дар дохили дег мепартоем. бале, албатта барои зирбак, барои ҳамон шӯрбогиаш, бале. бале, ки ҳамон вақте ки галупси, вақте ки қаламфури булғорӣ тамом шуд, метавонем ки камака гӯштам даҳон бапартоем. хеле вақт тухм барои чӣ? тухм асосан барои он ки масалан вақте ки қимаро бо биринҷ ҳамроҳ мекунем, барои вақте ки ҳамаш дар дохили дег, яъне ки дар дохили тафтон мешавад, барои пароканда нашудан, яъне маҳсулоте ки дар дохили болгар аст. ва дар ин ҷо мебинам сирпиёз. албатта сирпиёз низ ин барои дохили хӯрок, дохили гӯшти қима ба фикрама дарони инро ҳамроҳ накунем ҳам мешавад, яъне ки ба ихтиёри худи ҳамон пазанда, яъне ки қадбону вобаста аст. хуб, акнун биёед оғоз кунем. дар аввал бояд бинандагони гиромӣ ҳатман дастоямонро шустан лозим. бале, албатта. тозагӣ гарави саломатӣ. риоя кардани гигиенаи дурусти даст, яъне тоза нигоҳ надоштани дастон метавонад инсонро ба бемории дарунравӣ, диарея, ки ба саломатии инсон, махсусан кӯдакон зарари зиёд дорад, оварда расонад. бинандагони гиромӣ, чӣ хеле ки гуфтем, дастҳояш шустем пеш аз омода кардани хӯрок, дастпӯшака пӯшидем, акнун оғоз кунем. бале. хуб, кадом намуди дег ба мо лозим мешавад? барои мо дорем деги ана ин қадара, боз дорем калонтар, ана ҳамин ба фикр деги вазнинтар хуб аст. ана ҳамин. акнун чӣ кор кунем? бояд ба мо як тахтача кор лозим аст барои гӯштро реза кардан. ҳамдигари мо намешавад. шумо ба ман фармон додан мегиред ва ман иҷро кардан мегирам. имрӯз ман шогирди шумо. ташаккур, дутта кор гиред. мардуми мо хӯроки серавғанро бисёр дӯст медоранд, аммо аксар вақт оид ба оқибатҳои он ба саломатӣ кам фикр мекунанд.
барномаи ҷаҳонии озуқавории созмони милали муттаҳид таъкид менамояд, ки аз меъёр зиёд истифода бурдани равған метавонад боиси ҷамъшавии чарбуи хатарнок дар бадани инсон гардад. Он ҳатто метавонад боиси бемориҳои дилу саратон гардад. Аз ин рӯ хеле муҳим аст, ки мо равғанро аз рӯи меъёр истифода барем. Яъне 2 қошуқи калон барои як шахс дар як шабона рӯз. Медонед, ки равғана бояд ҳар як нафар кам истифода кунад. ҳа, бале, албатта. Вобаста ба маҳсулот. Бале. Ки барои чӣ хеле ки мо ҳар барнома мегӯем бинандагони гиромӣ, барои эконом. ҳам чӣ хеле ки гуфтед эконом дар оила, дар хона ва ҳам барои саломатӣ. Аҳа, бисёр не. Ҳамин қадар кифоя аст. Барои як шахс дар як шабона рӯз 2 қошуқ. Кифоя аст? Дуруст, бале, мешавад. Кифоя аст. Ташаккур. Бале. Хуб. Пиёза гирифтем, ман реза кардам. Боз гуфтед ки ин хела? Мехел бо. Аҳа. Мехел. Мехел. Дуруст? Неки чоркунҷа нашавад, дароза кругли биёрад, бо хубтар мешавад. Бошад. Ана. Хуб, биёед акнун оғоз кунем аз суоле ки ин дар оғози барномаи мо ҳар барнома аз ҳамин оғоз мешавад. ҳамон кӣ сабаб шуд ки шумо аввалин маротиба ба мактаби мусиқӣ рафтед? Аввалин маротиба аз ҳамон дасти шумо гирифту ба мактаби мусиқӣ бурд, дар дили шумо меҳр пайдо шуд аз ҳамон нафар мисол кӣ буд? бале, албатта, саволи ба маврид. Аввалин маротиба меҳри санъатро дар дили ман хосатан модарам эҳсос карда буданд. баъдан маро ба мактаби санъати, яъне худатон аз хурдиятон мехостед навозанда шаведу ҳунарманд шаведу? Амихел ман завқ доштам, лекин орзуву ҳавасро на он қадар доштам. Лекин завқ доштам дар дилам. аз оила, аз падару модарам ки бисёр ҳам ба санъат, мусиқӣ завқи зиёд доштанд, аз оила сарчашма гирифт ки ман. яъне дар оила санъаткор буд? ҳаст. Падару модар санъаткор? Падару модарам бале санъаткор, ҳамчунин дар соҳаи адабиёт ва санъат. Падарам низ санъаткор ҳастанд, лекин новобаста ба ин ба соҳаи сохтмон кор кардаанд. Кор карда истодаанд ҳозирам. айни ҳол дар соҳаи фарҳанг ва санъат фаъолият доранд. яъне чанд сол доштед ки ба мактаби мусиқӣ рафтед ҳамроҳи модаратон? синфҳои тақрибан 6 мехонданд. дар синфи 6 мехондед. рафтед ба яку якбора ба ҳамон асбоби мусиқии рӯбо? бале, асбоби мусиқии рӯбоби қашқарӣ оғоз намуда будам, лекин асосан мехостам ман сози мусиқии фортепианоро омӯзам. Фортепиано мехостед омӯзед? отахониро мешавад камтар баландтар кунем равғанро? албатта, ҳозир баландтар гӯед агар. ана баъд чӣ хел шуд ки ба рӯбоби қашқарӣ рафтед? чӣ хел фортепиано мехостеду? бале, мисли шумо. хеле ки то он дараҷае ки ман фаҳмидам, донистам, шумо низ мактаби санъатро бо ихтисоси фортепиано хатм кардаед. ки хеле хурсанд шудам аз оне ки новобаста аз оне ки дар донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъат ба номи Мирзоат Русулзода таҳсил доред ба ихтисоси актёрӣ, санъати актёрӣ, санъати театрӣ. лек маълумоти мусиқӣ доред? албатта. албатта, монам ҳамон хурд будем, михел падарамон аввалин маротиба бурд ба мактаби мусиқӣ. беҳтарин. ана баъд мактаби мусиқӣ рафтед, кӣ буд аввалин устоди шумо? аввалин устоди ман Масуф Хушбахт мебошанд, ки ба ман музикаҳои ҳамин рубоби қашқариро омӯзониданд. баъд чӣ хел шуд? гуфтед ки мехостед фортепиано аввал омӯзед, баъд
ба рубоби Қашқар рафтед чӣ сабаб шуд? Чӣ хел? сабаб ба боиси сабаби асосияшон буд ки вақте ки ман рафтам мактаби санъат Хуб. дар он ҷо ба ихтисоси фортепиано давотталабон бисёр буданд хонандаҳо. Баъдан ман натавонистам чӣ карда қабул шуда дохил шуда қабул бале. Фортепиано. Устоди аввалини ман ки Ӯлмаз Хушбахт буданд. Баъдан Ҳамроқулов ба ёд ҳастанд. Баъд Исматулло Азизов, Баёнов Манучер. Яъне дар ҳамон мактаби мусиқӣ? Не, дар як мактаби мусиқӣ не, дар дигар мактабҳо ва дигар ҷойҳо. Хуб, тӯли чанд сол таҳсил кардед? Тӯли 5 сол. Тӯли 5 сол аст, бале. Тӯли 5 сол аст. Ман интеру реза кунидам. Якташро сета кунидам мешавад. Бисёри майда мешавад шуд. Аҳа. Нами хел. Тӯли 5 сол таҳсил кардед ва чӣ хел чӣ боз баъд аз хатми мактаб омадед ба Душанбе ё ин ки ба тариқи ягон озмун буд? Чӣ хел буд? Вақте ки мактаби санъатро хатм намудам, хуб, ва ҳамчунин мактаби миёнаро хатм намудам, дар ихтисоси иқтисодиёти ҷаҳон дар донишгоҳи соҳибкории хизмат қабул шудам. Хуб, пиёза ҳамроҳ кардем ба дек. Ана ҳамаша ҳа? Не, амиқаш иста. Аввалиш барои чӣ? Вайша баъд ҳамроҳ мекунем ҳамроҳи картошкаву сабзиву шалғаму дигар чизо. Фаҳмидам. Ина ҳоло намак намекунем. Ҳоло намак лозим нест. Ва боз ман чӣ кор кунам? Шалғамро ин таро бурида истодам ки ба хотири он ки картошка аз шалғам фарқ кунад. Инаш дарозак, инаш ба таври чоркунҷавӣ. Бед макташи реза кунаш шумо дигириша. Мешавад мехелам. Ана хел. Ана ин тарза? Бале. Ҳам зебо. На, ғавас бошад на. Борики бад. Борики бад ҳам набошад. Борики камтар витаминош дар дохили сабзавот монад. Монад, албатта. Муҳимами. Ана. Офарин. Хуб. Камтар сабзавотони сахтанд. Бале. Ин сабзи худаш сахта. Хуб. Ина ҳамаша якҷоя гирифта мепартоем? Бале, дар якҷоягӣ. Дар якҷоягӣ мепартоем? Бале. Ҳам маҳсулотҳоро дар назди ман биёред. Ана баъд гуфтем ки омадед дохил шудед ба донишгоҳи соҳибкорӣ ва хизмат. Тавсияи кӣ буд ба ин донишгоҳ дохил шудан? Тавсияи худамон. Яъне худатон? Ман ки мехостам духтур шавам, соҳаи тибро омӯзам. Лекин аз сабаби нарасидани холҳои умумӣ дар имтиҳонот 11 балли умумӣ нарасида буд. Баъдан натавонистам ба он ҷо дохил шуда. То чӣ андозае медонам ки омодагӣ дидам барои дохилшавӣ ба ҳамин касби табибӣ, духтурӣ хеле душвор аст. Бале, душвор аст, лекин ман тӯли як сол омодагӣ дида будам барои дохил шудан ба донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон. 11 балл нарасиду рафтам донишгоҳи соҳибкории хизмат. Ҳамунҷа ба таҳсил кардед тӯли 4 сол? Бале. Баъдан ки дар вақтҳое ки мо дохил мешудем, набуд маркази миллии тестӣ. Он вақт набуд. Назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. Ана бинандагони гиромӣ, гӯштам ҳамун чӣ хеле ки ёсуман гуфтанд бояд зарчатоб шавад. Сурх шавад хуб аст. Хуб аст, бале. Ана гӯштам сурх шуд, зард шуд, сафед шуд ва дар охир боз сурх шуд. Ана акнун бояд чӣ кор кунем? Бояд партоем ҳам сабзавотро. Ҳозир я дақиқа. Камтар дига сурх шавад. Ин намак кай баъд ворид мекунем? Вақти маҳсулотҳоро меандозем, я бора намаку зираю ҳамаша меандозем. Зираю, мурчу, зардчӯбаю, чизе ки дорем мепартоем. Бале.
баъд барои чӣ дохил нашудед ба донишкадаи давлати фарҳанг ва санъат? ё ки он вақт дар фикри шумо ҳунарманд шудан набуд? чӣ хел буд? аз сабаби оне ки дар оилаи мо ҳама санъаткор буданд, дар соҳаи санъат кор фаъолият доштанд, ман мехостам дигар касро дар оила интихоб кунам. Вақте ки дар оила фарзандон зиёд бошанд, касбҳои гуногунро интихоб кунанд, бо хубтар аст. хубтар аст. албатта. Окей, фаҳмидед чиро дар назар дорам. Саломат бошед. Сабаб яъне ҳамин буд. Анакнун зираро ҳамроҳ мекунем. Зираро анакнун бирандагони гиромӣ, навбати зира. Ба таври ним қушуқча. Зира. Ана баъд омадед ба донишгоҳи соҳибкорӣ ва хизмат шаҳри Душанбе. Бале. Ин якум маълумоти ман буд. Ин якум маълумот, яъне баъд аз давраи донишҷӯӣ шумо чӣ хел буд? Дар давраи донишҷӯӣ дар вақти таҳсил, яъне шумо ба ҳамин ҳунари навозандагӣ машғул мешудед ё ин ки не? Албатта, баъзан дар вақтҳои холигӣ ин мурч ҳастам. Бале, ин мурч. Саломат бошед. Инам камак аз ин қушча камтар меандозем. Хуб. Баъд гуфтем ки омадеду машғул мешудед ба ҳамун ҳунар, ба ҳамин навохтани рубоби қашқарӣ? Бале, албатта дар вақтҳои холигӣ машғул мешудам. Машғул мешудед, яъне тарк накардед? Не. пайваста дар хотир доштам аз меҳри санъат ки дур набудам хулоса. баъд як қошуқча намакро ҳамроҳ мекунем. Як қошуқча намакам ҳамроҳ мекунем. Бисёр не, як қошуқчаи майда. Хуб. Намакам пар. вақте ки андохтем, 10 калон аст, маҳсулот зиёд аст, фикр мекунам хеле кам аст. Камтар аст? бо камтари дигар ҳамроҳ кунем, бо хубтар мешавад. бале. барои он ки хӯрокро аслан хуштар мекардагӣ намак аст, на зиёд бошад, на кам. Албатта. Чунки зиёдаш ба саломатӣ зарар дорад. Бале. Камаш хӯрока ҳамун маззаша чӣ мегӯянд? Маззаша камакак бетам мекунад, албатта. Бетам мешавад. Ин ҳароратро баландтар кунем, ҳарората ё ки? баландтар. Якта баланд кунем агар хубтар мешавад, фикр мекунам. баъд сарпӯши дегро низ сарпӯшам пӯшеду нимроғ монед. Анемехе, офарин. Нимроғ. Акнун биёд гузарем ба қисми қаламфури булғорӣ. Бо фарш омехта кардану. ба мо як зарфе лозим мешавад ки биринҷро бо гӯшти фарш ҳамроҳ кунем. Офарин. Гуфтем ки баъд аз хатми донишгоҳи соҳибкорӣ ва хизмат боз шумо як маълумоти дига ҳам доред? маълумоти дуюм маълумоти санъат мебошад ки дар донишгоҳи давлатии фарҳанг ва санъат бо ихтисоси мусиқии созӣ хатм намудам. Яъне инҷо ҳам тӯли 4 сол таҳсил намудед? Бале, тӯли 4 сол дар назди устоди ки буд устоди шумо? устоди ман Баёнов Манучер мебошанд. устоди ихтисосам. Ихтисос. Баёнов Манучер, яъне. Бале. ҳамаи ҳамун нозукиҳои ҳунари навозандагии рубоби қашқариро ба шумо омӯхта ва фикр мекунам? Бале, ман чӣ хел қайд кардам барои омӯхтани сози мусиқии рубоб ман 4 устод дорам. 4 устоде ки саҳми худро барои омӯхтани ман гузоштаанд. ман аз ҳамаи онҳо миннатдор ҳастам. Хуб. Бале. Ва тӯли 4 сол дар озмунҳо иштирок кардед? Озмун он вақт набуданд, фикр мекунам? озмунҳо буданд, лекин ман иштирок намекардам. Хуб, барои чӣ? Сабаб дар чӣ буд? майли иштирок кардан дар озмунҳо набуд? Бале. лекин дар соли 2022 дар озмуни Тоҷикистон, ватани азизи ман, бо сози мусиқии қонун иштирок намуда будам. Яъне ҳам рубоби қашқарӣ менавозед, ҳам сози мусиқии қонун, мисли фикр хато накунам, мисли ҳамун асбоби чанг асту, лекин бо нохунако менавозем. Бале. бо ҳамун нохунаку бо ангушт менавозед. Ин душвор аст, чӣ хел аст?
пас сози мусиқӣ душвориҳои худро дорад, душвориҳо ва нозикиҳои худро дорад. Баъд мехоҳем майда бояд кард ки пиёз. Ана дидед, манам бисёр майда кардам, бисёр хуб шуд аз манам. аз ҳамин сабаб Агар каламош бошад биёд ман реза кардем. Не, хуб аст. Хуб аст? Мекунам албатта. Биёед ман ҳамроҳ кунам. Пиёзо калон бошанд агар хӯрока чӣ мегӯянд? Болаззаттар мекунад албатта. ҳамин сози мусиқӣ қонун. Бале. ин аз куҷо ёд гирифтед? Худатон худомӯз будед ё ин ки? Худомӯзӣ низ кардам, лекин асосан саҳми худро барои омӯхтани сози мусиқии қонун акам ва хоҳари калониам бисёр саҳми бузург дорам барои омӯхтани ин соз. Яъне чӣ хел тавсия доданд? Бале. Чӣ хел? Бисёр ҳамроҳ накунед, хуб. инро накофте. Не, ва як кофтан дар кор то ки тагаш начаспад. Ман ина омода кардан мегирам. Бо албатта ки раҳнамои шумо гӯед кӯмакак. Чӣ хел акун ба шумо дар чӣ кӯмак кардан? Бародари шумо, хоҳари шумо? Бародарам, акам Суҳробҷон Шокиров дар мактаби санъати шаҳри Хуҷанд фаъолият доранд. айни ҳол ба ҳайси муаллим омӯзгори сози мусиқии қонун ва бисёр ҳам моҳирона аз ӯҳдаи навозиши ин соз мебароянд. Яъне? Бале. Яъне хуб менавозанд? Бале, албатта. Хуб. ва ҳамчунин хоҳари калониам Гулбовур Шокирова ҳастанд ки ба шумо кӯмак карданд? Бале, албатта кӯмакҳои зиёд карданд ва хоҳари шумо ҳам яъне навозанда аст? Менавозад? Бале. Чӣ хеле ки гуфтем, гӯшти қийма бо қаламфури булғорӣ яъне галупсӣ мегӯянд. Бисёр маъмул аст дар байни мардум. Омода мекунанд, карда истодаанд. Хуб, дег дар кадом ҳолат қарор дорад? Деги мо дар ҳолати муқаррарӣ, айни ҳол сабзавотҳо пухта истодаанд? Пухта истодаанд, бале. Тӯли 4 сол дар вақти таҳсил дар Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъат фаъолият мекардед дар ягон ансамбл? Буд ҳамин хел ё ин ки не? Вақте ки ман таҳсиламро дар соҳаи санъат оғоз карда будам, фаъолияти корӣ бошад дар коллеҷи санъати ба номи Содирхон Ҳофизи шаҳри Хуҷанд фаъолияти кориам аз ҳамон ҷо оғоз шудааст. Пеш аз дохилшавӣ буд? Ин баъд аз дохил шудан. Дар шӯъбаи рӯзона буд? Ғоибона. Ғоибона буд? Бале. барои он ки ман шӯъбаи рӯзонаро дар соҳаи иқтисодот таҳсил карда будам. Инҷа ғоибона? Инҷа ғоибона, бале. дохил шудӣ. Хуб, бо кадом аз сарояндаҳо, навозандаҳо имрӯз ҳамкорӣ доред? Бо киҳо? Бо сарояндагон ва навозандагони бисёре ҳамкориҳо дорем албатта. Хуб. Асосан бо сарояндагони маҳбуб, муаллимаи азиз, муаллимае ки ҳамеша дар зиндагии ман нақши бузург доранд. Хуб. ҳунарманди халқии ҷумҳурии Тоҷикистон, дорандаи ҷоизаҳои давлатӣ дар соҳаи санъат Озода Ашурова мебошад, ки дар донишгоҳи давлатии омӯзгорӣ ба номи Садриддин Айнӣ ба ҳайси мудири шӯъбаи фарҳанг фаъолият доранд. Фаҳмида истодам ки шумо дар чандин ансамблҳо фаъолият кардаед. Фаъолияти шумо аз куҷо оғоз шуд? Гуфтед ки аз коллеҷи санъат, баъд ансамбли Шашмақом Сӯрони Нури Хуҷанд. Баъд омадед ба шаҳри Душанбе? Бале, бо давати Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан маро дастгирӣ карда буданд аки азизам, ҳунарманди халқӣ, навозандаи чирадаст Нуралӣ Шерматов мебошанд, ки он вақтҳо ба ҳайси роҳбари бадеӣ
ансамбли дарё фаъолият доштанд ва ҳамчунин бо устод Саидқул Билов ҳамкорӣ доштем. Бале. Устод Билов дар он вақт роҳбари дастаҳои ҳунарии кумити телевизион ва радио фаъолият доштанд. Яъне омадед ба шаҳри Душанбе бо даъвати устод Нуралӣ Шерматов. Бале. ҳамкорӣ доштед бо Саидқул Билов, бо муаллимаи азиз Озода Ашурова. Бале, ҳамкориҳо ҳаст. Баъдан дар ансамбли чамани филармонияи давлатӣ бо устод Наҷмиддин Қаландарзода ҳамкориҳо дорем. устодони бисёре ҳастанд ки ман аз ҳунари онҳо баҳраҳо бурдам ва то ҳол баҳраҳо бурда истодам. дар як барнома наметавон ҳамаи онҳоро дар хотир овард. Чӣ хеле ки мо дар раванди кор ҳастем, як фикр дар хӯрок, як фикр дар сухангонӣ гап занӣ наметавонам ҳамаш онро гуфта бошем дар ин ҷо. Лекин ман кӯшиш мекунам ки ҳамаша ба ёд орему. Бале. Дар суҳбат номи устодонро гирем. Албатта ва имрӯз фаъолияти шумо рафта истодааст. Чӣ хеле ки гуфтем дар ансамбли чаман. Чӣ хеле аст кор? Кор бисёр хуб аст, барои он ки дар ансамбли мо аксарияташонро бонувон ташкил медиҳанд. Бо бонувон ҳамокориҳо кардан хеле диққатҷалбкунанда ва хуб аст. Барои он ки бонуро боз бону ҳис мекунад, дарк мекунад. Албатта. Ки аст роҳбари ансамбл? устод Наҷмиддин Қаландарзода фаъолият мебурданд ба ҳайси роҳбари ансамбли мо. Дар айни ҳол иҷрокунандаи вазифаи роҳбари ба дӯши апаи азизамон Нурибӣ Ҷӯраева. Инро паҳн мекунем ба андозаи баробар. Бале, офарин. Ана михел. Ана чӣ кор кунем акам? Ва болгарҳоро як-якта мегузорем. Як-якта хушрӯ мегузорем. Ҳозираш ба беоб мегузорем, баъд болош ҳамроҳ мекунем обро. Обро. Ин як тарзи дигар. Ман фақат дидам ҳамин хел ҳамроҳ дар об, аллакай об аст дар дег. Ана баъд қаламфури бубориро. Эхелашам мешавад, лекин ман хостам эхел кунем. Барои он ки ба ин андоза медонем ки чӣ қадар об ба мо лозим мешавад. Акнун обро бояд ҳамроҳ кунем. Болша мепӯшем? Сарпӯшам мепӯшем. Баландтар кунам? Яктаи дигар баланд. Баландтар мекунем ки ҳамроҳ вақте ки ба ҷӯшидан оғоз мекунад, баъд паст мекунем. Алоби маҳин бояд пазад. Алоби сахбанӣ. Ана кун мегузарем ба қисми хӯриш. хуб, бинандагони гиромӣ, имрӯз дар меҳмонии барномаи лазиз гуфтем ки навозанда ҳастам Ёсуман Шокирова ва ҳамроҳи асбоби мусиқии худ, яъне рубоби Қашқарӣ омаданд ва ҳозир барои мо як оҳанг пешниҳод мекунанд. Мехостам як оҳангеро аз оҳанги халқӣ аст иҷро намоям. Марҳамат. Ҳамин сурудро, ҳамин оҳангро донед агар шумоям замзама кунед. Умедворам шумо бохабар ҳастед аз ин суруд. Маъмул аст.
бисёр хуб, бисёр офарин, аҳсант. бале халқӣ аст, бисёр ҳам чӣ мегӯянд таърихӣ ҳам аст. дар филмҳо бисёр истифода бурдаанд ин оҳанга, бисёр хуб оҳанги ширин аст. Ман гуфтам ки шумо аз уҳдаи хондани ҳамин мебароед. акнун бинандагони гиромӣ, фикр мекунам хӯроки мо ҳам омода шуд, имрӯз ҳамроҳи шумо омода кардем ва вақти чӣ мегӯянд бардоштану чашиданаш ҳам расид. Бинандагони гиромӣ, хуб бинандагони гиромӣ, биёед хӯрока чашем ки дер боз интизори омодашавии хӯрок ҳастем мо. Марҳамат, гиред. Саломат бошед. Шумо гиред аввал камакак аз обаш аввал мехел бошад. Шумо барои чӣ гиред? Марҳамат. Вай. Бисёр болаззат шудааст. Дар ҳақиқат бисёр таъми аҷиб, таъми хуб. Раҳмат. Болаззат. ин хато накунам, ин ҳамон касе ки ба шумо омӯхтааст ҳунари пухтани ҳамин хӯрока бисёр хуб аст. Бо ҳамин тарз пухта. Саломат бошед. қариб 70-80%-ро худатон иҷро кардед. Барои ки фаъол будед. албатта ман ба шумо кӯмак расонидам. Акнун медонед, ман мехоҳам гузариш кунем ба ҳамин сабзавотҳою ба қаламфури булғорӣ бо ҳамроҳи гӯшти қийма ки бинем ку кани чӣ хел пухтаанд сабзавотҳо. барои чӣ шумо намегиред? бисёр хуб, бисёр болаззат. дастони шумо дардро набинанд. Саломат бошед. хуб, бисёр болаззат аст ин хӯрок ва ҳозир кани бинем ку ҳамин хӯроки мо чӣ хел омода аст, пухта аст. бале, пухта аст? бале, аниқ? дар ҳақиқат бисёр хуб, мулоим. бинандагони гиромӣ, марҳамат, гиред. Саломат бошед. ба шумо раҳмат. дар ҳақиқат бинандагони гиромӣ хело болаззат, хело хуб пухтааст. Саломат. ва имрӯз чӣ хеле ки гуфтем, меҳмони барномаи мо буданд навозандаи хело ҷавон Ёсуман Шокирова, ки барои мо омода намуданд бисёр хӯроки болаззат. Хӯришам мо фаромӯш кардем, бояд хӯришам як партоем дар наун. бисёр хӯришам болаззат. ва ташаккур ки шумо ба барномаи лазиз омадед. ташаккури зиёд. даъвати моро пазируфтед, вақт ҷудо намудед. аз шумо миннатдор ҳастем. саломат бошед. ва чӣ таманниёт доред барои бинандагони телевизиони Сафина? ба бинандагони телевизиони Сафина, хосатан барномаи лазиз мерасонам ки ҳамеша шоду хушбахт, сарбаланд бошанд ва шумо низ ба шумо гуфтани ҳастам ки махсусан ташриф дар ин барнома боис шуд ки ман бо
шумо шинос шавам. Аз шиносоӣ ва аз даъвати шумо ба ин барнома изҳори миннатдорӣ баён мекунам. Бигзор дар хонадони Тоҷикистон ҳамеша файзу баракат, тинҷиву оромӣ ва хӯрокҳои болаззат, пур аз хӯрокҳои болаззат бошад. Бинандагони гиромӣ, манам аз фурсат истифода бурда барои шумо Юсумани азиз ва барои тамоми бинандагон, барои тамоми мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон таманнои онро дорам, ки мехоҳам ҳамеша дар хонадони онҳо хеле файзу баракат зиёд бошад. Мехоҳам саломат бошанд, муваффақ бошанд. Комёбиҳо барои шумо, барои бинандагон таманно дорам ва боз як бор дигар миннатдор ҳастам аз шумо, ки омадед ба барномаи лазиз. Бинандагони гиромӣ, ин барномаи лазиз бо Тахони Аловуддин буд. Хайр, то барномаҳои оянда.